ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар деҳаи Навзамин гуфтагӣ аст. соҳибшон, ноҳияи Хӯросон, деҳаи Навзамин. Обшин 15 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 9 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, аловхона, даже оғулам дорад. Гирди хона пол ниход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. Дар дурии хонаам обшам ҳастай. хонаҳо мегӯяд ремонти нав кардагӣ мегӯяд, не ки фақат суратҳои беруша дуруша нагирифтия, не ки хонаҳо мегӯяд ремонти нав кардагӣ аст. оғул барои ҷои гомулам дорад. обшам пасен ҳастай. хоб мефурӯшад мегӯяд бо нархи 420 000 сомонӣ. бо арзонам мешавад мегӯяд. кадоме ки бехарам мегӯяд омада аз пеш бина, агар маъқул кард арзонтар кадом метиҳем ҷош ҷои нағза мегӯяд. дар наздикиш мағоза, мактаб ва масҷид ҳам хел чизо ҳастай. хона ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё ҳастай бо нархи 420 000 сомонӣ. хоб номерои Тоҷикистоншон ҳастай ва номерои Россияшон ҳастай. дар ин рақамҳои Россияшон имо WhatsApp пайваст доранд. ба кадоме то ки маъқул ҳастай марҳамат, тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки Д, дар Ленинский район, дар маҳаллаи Ганҷобод гуфтагӣ аст. тарафҳои Нефтняк да гуфтагӣ аст. соҳиб ноҳияи Рӯдаки, маҳаллаи Ганҷобод, тарафҳои Нефтняк да. обшин баъдрон 6 сотиқ замин аст ки бо дабарашам 3 сотиқ дига аст мега байшам қатиш ҳисоб мекунем мега обшин 9 сотиқ замин мешавад. 6 сотиқ бо 3 сотиқ дабарашай 9 сотиқ замин аст ки дар инҷа мегӯяд обсве дорад. ҳуҷҷатшам мега 100% заминӣ барои хона кардан. дар гирди ванаш да мега одамо зиндагӣ доранд. срочно аз сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 47 000 сомонӣ. бо ягон сумша арзонам мекунем, кадоме ки конкретна харидор боша савдо ҳам мешавад. номерои Тоҷикистон аст, Тисел ва номерои Россия аст. имо WhatsApp пайваст доранд. ба кадоме то ки маъқул дар номерои Тоҷикистон занг занед ё ки дар WhatsApp имошон нависед. тоқа одамони харидор ҳуҷҷат ҳамаш 100%. марҳамат, дигар маълумотша гирен. лайкора монед ва навора поделиса кунед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар тарафҳои Маяковск гуфтагӣ аст. соҳибуш тарафи Маяковски бародорон ҳамин хел маълумот аст. хоб якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 29 квадрати метр ки обсвед аст. ошхона, баня, кухня отдельно. ремонти хона хай средния барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. як ремонти 50-60% барои зиндагӣ созай обшим. хоб срочно мефурӯшад мега бо нархи 227 000 сомонӣ. бо арзонам мешавад. ягон новостройка боша мегӯяд алишам мекунем. ягон квартираи новостройка ки ремонтам надошта боша мега алиш мекунем. кадоме ки пул кате мехарам мега арзонтар кадом метиҳем номерошон ва видео аст. марҳамат, тамошо 227 000 сомонӣ мега савдо ҳам мешавад. рақамошон ва вилон кор мекунад. срочно марҳамат, тамос гиред. хонаи фурӯшии заминӣ навбатӣ аст. баъдрон хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ инашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки гуфтагӣ аст. дар Ленинский район, не ки ҷои Рӯдаки да нагуфтам узри зиёд аз мо вобаста нест, яъне ки ходон аниқ када мегирем. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта баня, кухни, ҳоҷатхона, гирдаш маҳкам. хона хай ремонтуш хуба мегӯяд барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. ду дарахтони мевадиҳандаам дорад. обсвечам ҳаст. як дона сурат дошта барои ҳамира равон кардиан. кухни мега отдельни аст. калидорам дорад. 7 сотиқ замин 3 дар хона. срочно фурӯхта мешавад мега бо нархи 120 000 сомонӣ. бо савдо ҳам дорад. хоб рақамҳои мегафоншон мондагӣ аст. кор мекунад. ба кадоме то ки дар кор аст марҳамат, тамос гиред. пурра маълумотша аз соҳибашон фаҳмида гиред. марҳамат.
квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баҳдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои райони Сино гуфтагасай испечак д доми М12 гуфтагасай соҳибшон маълумоти пураш бардор ҳами испечак ду гуфтагасай соҳибуш хоб якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошӯна қарор дорад квадратша нагуфтиян не ки дарунаш калонтар аста инаша хотон ани қадам мегирем барое ки ҳисоб када натонистиян обсвед ҳастае ошхона баня кухни ремонти хона мегад средния мега барои зиндаи када мешад открити лестницае отоплени кухни баня отдельно дорад хоб фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ мегад соҳибуш мегем бо савдо ҳам мешавад ин нарха хчон гуфтагаста кадоме ки мехара мегад омада бинад агар маъқул шон ки бо арзона мешавад ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон тисел аста кор мекунад марамат тамос гирем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтагасай наздикии 9 километр поёнтари мошинбозор мегад яъне ки лаби бозор яъне ки пеши молбозор гуфтагасай дӯстони азиз дамедор куҷош бошад амихер маълумот ҳастаи хоб кадом то агар маъқул бошад худтон занг зада бо пурсида мегирен хона немихе ремонти средняе 5 сотиқ замин масъулият дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор баня кухни дорад ремонти хона средняе дарунаш суратош нестае фурӯхта мешавад бо нархи 148 000 сомонӣ мегад нархша соҳибуш бо ягон сумам арзон мекунем мега фақат одамони харидор поёни корвон мега 9 километр амихел маълумоту хучон пешниҳод када навистиян ба кадоми то ки маъқул аст рақамошо мондагӣ марамат тамос гирем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагааст дӯстони азиз ки наздикии масҷиди меҳкалона гуфтагааст соҳибуш хоб якхонага квартира ҳастае ки духонагаш кардагиан дар дуюм ошӯна қарор дорад 45 квадратни метрае обсвед ҳастае ошхона баня кухни термес кондитсионер дорад доми 9 ошӯнае дар дуюмаш қарор духонагаш кардагиан мактаб поликлиника хоб мағозаи калон ҳамин чӣ дар пеши квартира аста мегад транспортҳои 8 46 25 26 42 мегад ба пешаш мегузарад ҷои беҳтаринаи лаби роҳае хоб ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошо наистакаста бо дигар маълумот ҷамъ мегирем фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ духонага бо арзона мекунем мега соҳибуш ин ҳамҷа маълумотош наистагаста номерошон тисела ба кадоми тор маъқул аст тамос гирем пурра маълумотшо гирем лайкотона гузорен баъд дар комментария нависен фикротона ки чӣ хел хона монем албатта мегузорем хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар болои аэропорт гуфтагасай соҳибуш хоб 5 сотиқ замин масъулият дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор баня кухни ошхона дегдонхона дорад чойлоби ангур дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлишам битон кардагӣ ремонти хона мегад ремонти хуб аст барои зиндагӣ мешавад обшо мегад хона мегад бо ҳамаи чизи чораш мефурӯша мегад дар ҳамин хона чизи ки аст мегад қатиш метием яъне ки термис дорад кондитсионер қувваи барқ ва об кати мегад пастяни ҳастае обшо мегад пасуда масуда ҳама чиз кати метием мегад телевизор мелевизор ҳама чи дорад хона бо ҳамаи чизи чораш гирдаш мегад семинблокати маҳкам ҳастае бо нархи 180 000 сомонӣ мегад нархша бо ягон сум арзон мекунем мегад бо ҳамаи чизи чораш хоб ба кадоми шумо ки маъқул аст хонаи арзон аз территорияи шаҳри Кӯлоб метавонем ки дар ҳамин рақамҳои вавилон занг зада пурра маълумотша гирем хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гипраздин ҳастаи квартира ки лаби роҳа мега соҳибуш духонага квартира ҳастаи бародарон дар якум ошӯна қарор дорад 44 квадрати метрае ки обсвед ҳастаи ошхона баня кухни ремонти замонавӣ калидорам дорад обши хона мегад бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин астае термис оби гарми хунукам ҳастае омада мега аз пеш бинен маъқул када мега арзон када метием нархи квартира мега 234 000 сомония кадоме ки маъқул када бошад арзона мешавад духонага квартира якум ошӯна 44 квадратни метр ва кадоме то ки маъқул аст марамат номерошо мегафон аст кор мекунад тамос гирен шумо дам агар ман будам хали квартираи фурӯшии хона замин мошин мағоза ягон техника чизе ки барои фурӯхта набошад марамат сурат маълумот адрес ва номерои телефонтона қатъи маълумотош роя кунем мо намехе дар видеои оянда
фурӯш шуда рекламада мегузорем. Аз шумо хоҳиш мо ҳамин ки лайки бепула гузоред, агар имконат бошад дар ватсаби мотон силкаша подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ Астаи Баҳадрон қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ нагуфтиян дар гӯшаи ҳамин территорияи дуруни ноҳияи Ҳамадонӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. Обши мега 3 сотиқ замин дорад ки ду дар хонаи ремонт кардагӣ аст ки хонаҳои баракай ремонти средни доранд. Отдельни ошхона дар дуруни хона мегад баняша кардагӣ аст мега бо дар берун мегад ошхона чи баня бо отдельна дорад. хоб ремонти хона мега средня срочно мефурӯшем бо нархи 55000 сомонӣ мега бо ягон сомон арзон ам мекунем мега хай барои зиндагӣ мешава мега ҳамира мегад тариқи кредит ам мегад метем иша мегад занг занам яъне ки ба шумо мефаҳмонам. бояд агар ранги ҳамин хона дорем мегад ва нархи вайш мегад 72000 сомона мегад вайша мегад кадоме ки мехара агар занг зана мегад мисол вайша мефаҳмонем метем мегад соҳиб бош. ба кадом бардорӣ ки ҳамхел хонаи арзон 55000 сомон аз территорияи Ҳамадонӣ ки маъқул аст марамат тариқи кредит ам мегад метем мегад маслиҳат мекунем. рақамошо дар поёни видео аст метавонед ки хай як бор дига бо маълумоти пурраша аниқ карда гиред марамат. квартираи фурӯшии навбатии Астаи Баҳадрон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 13 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибуш навастройка дома пеши мактаба мега соҳибшон. хоб 13 микрорайон шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира Баҳадрон дар 13 ошуна қарор дорад 42 квадрати метр ки ду хонага када метонин. як хонага квартира 3 ошуна навастройка дом уже омодаи 42 квадрати метр. обсвет ҳастай ошхона баня кухни кондитсионер евроремонти нав кардагӣ аст мегад хоб 42 квадрате ки пеши мактаби калони нав аст мегад мағоза ҳамаш дар наздикиш ҷои беҳтарина мега соҳибшон. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 235000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. шаҳри Хуҷанд ки баҳадронги аз территорияи Хуҷанд квартира сироҳ карданд. ина ба шумо варианти хуб навастройка дом 3 ошуна бо нархи 235000 сомонӣ савдо ҳам мешавад. бисёри баъд гап намезанам ба кадомтон маъқул аст номерошон TCL тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатии Астаи Баҳадрон қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа яъне ки шаҳри Бохтар дар Тетс мега соҳибшон яъне ки квартира дар Тетси шаҳри Бохтар қарор дорад. срочно мефурӯшам мега як хонага квартира дар дуюм ошуна қарор дорад 40 квадрати метра якта ошхона баня кухни кондитсионер термис доми панелняй якта дига мегад балкони калон ки ранги калидор як хонаи дига ҳисоб мекунад ки балкони калон аст ки ҷои хеле хобравиян кардагӣ аст барои зиндагӣ кардан мешавад. магазини ёвар мега дар пеша мега бозорчаи Тец дар мега на пеши бозорча дар мега рӯпарои бозорчаи Тец ва мактаби кало донишгоҳ ҳамаш ҳастай. садика мега дар наздикиш доми панелни хоб фурӯхта мешавад мега бо нархи 235000 сомонӣ бо арзон мекунем мега срали машина термис кондитсионер ҳамаш дорад ремонтша мегад нав кардагӣ. хоб дӯстон 40 квадрати метр ки метавонед ки шумо ира ду хонагам кунед агар ки хоҳед шумо ина ки панели дом бо 235000 сомон мегад арзонтарам када метонем. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафон аст кор мекунад метавонед ки пурра маълумотша гирен будам баъдроне ки аз ҳамин шаҳри Бохтар ҳамхел квартира сироҳ кардан. шумо дам агарам хали хона аз ҳамин квартира бошад роя кунед реклама мекунем. ин буд 12 хона то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.